Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ бародаро. Ман Абдуғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ба хоҳиши бисёр бародаро мо мошинчора сабират кардем. Бисёриятон уже прекрасно мешиносед, чунки чанд нафарро уже рафта омадагиян. Алҳамдулиллаҳ. Пересечение граница. Ака Рустам, ассалому алейкум. Алейкум салом. Ака Рустам, бисёриятон мешиносед. Хай мо YouTube да кам нишон додагием ва основном дар Instagram. Ана биёен аз самом важном то, что барои мо муҳимтаре бародаро. Мо комментариёро хондем, бисёриё паника бардоштесиян масъалаи гузаштани граница. Примерно ана даруни мошинро нишон битам. Якум дараҷа то, что шахсоне ки успед мекунанд, бронировать мекунанд, бигем пассажирский, нигоҳ кунед чӣ хел максимально комфортно астай. Ана дар рақиб инҷа 3 нафар астай бародаро. Ва самое главное ки и аз ақибай бародаро нигоҳ кунед ҳозир. Инҷа мисол чӣ хел спокойно, удобно мешинед бародаро. Дальше мо меравем. Так, Toyota Alphard. Инҷа шахсе ки мисол заррани бронировать мекунанд. Так, дуюм дараҷа салон полностью кушод буданаш бародаро. И Kia Carnival бародаро. Нигоҳ кунед. Фаҳмидам. Чӣ гапе ҳозир на самом деле дар граница стоит рафтан ё не? Кадом шахсиятҳоро ғам додесиян, депорт кардесиян ва бисёриё гуфтесиян ки даже гузашта намондесиян. Камакак маълумот медоден дар ин мавзӯъ ака. И депорт хеле дурӯға бисёр депорт намекунам. Чӣ хеле аввал буд ҳами хелаю. Просто ду границаро маҳкам кардаган, ай ҳамун сабаб одам бисёри бад шудагайда. Як граница азинки да. Камтар вақт бисёртар мекашад тамом. Мақсад ӯ рӯз мошини худмо ай Маштакова дуромад, ай азинки буромад. Сар надод тоҷикора мақсад Маштакова. Сар метия як рӯзда 5 дона ва 10 дона мошин сар метия. Ай ҳамин сабаб одамо мақсад сёмка карда пафтаган, тарсидаган. Ана граница нормали кор кардистай бе ташвиш бачо. Кадом граница маҳкамай ва кадом граница ягон туш маҳкам нестай, сар додестай 5 та 10 та як сутка да. Ана азинки нормали сар додестай граница азинки. Аз сабаби ки азинки хушув кор кардестай ҳозир камтар одам нагрузка шудестай. Одам бисёр меояд, ай ҳамун сабаб мақсад бачаам нарха бисёр кардага бардоштагиан. Ана мошин бисёри бадай. Аввал чанд хабар доштагиан маршо. Мақсад 10,000 мегиранд, 9,000 мегиранд. Ай хубон 8,000 ҳам хеле истода. 8,000 мақсад 10,000 ҳам дина гирифтем. Барои ки сабаб ки одам бисёри бад буд. Одам бисёри бад яъне дар граница ё ки одам дар мошин бисёр? Дар граница. Мисол вақт бисёри бад истодем. Ба ҳамун сабаб мақсад 10,000 ҳам гирифтем. 8,000 як бор 10,000 гирифтем. Ман охирон рафтам. 10,000 дар охири поездка буд ё дар аз аввал? Неми охирон бор. Дина шава граница. Яъне ай аввал медониста мардум ки поездка 10,000? 10,500 буд даже. 10,500 буд, 10,000 кардем. Ирам ай сабаби ки бародаро бисёриятон прекрасно медонем, ки ҳамамон ами бо нияти сумкоркунӣ вай омадагем. Яъне дар ҳолате ки ҳозир граница да шидестай, чӣ хеле ки аввал среднем чанд сутка да мерафтем меомадем? 1,5 сутка да мерафтем меомадем. Ҳозир 3 сутка мекашам. 3 сутка? Мумкин даже зиёдтар. Ай ҳамин сабаб нарх бозӣ кардагиай, но в любом случае бародаро метавонен смело муроҷиат кунен бародарое да ки интересняй бояд шумо граница гузарен ба сари баланд бо мошиное ки максимально комфортняй. Бисёриятон прекрасно медонем бародаро, бо як бурдгар хотиррасон мекунам. Ин реклама неста, ин мошинои худмонай бародаро акай Рустам акамон мешава мисол мо аз як ҷо дар як ҷо калон шудагем бигем прекрасно ҳаматон медонен. Хоб, масъалаи документу, масъалаи регистратсияву мисол выдворение, депортация, кадом шахсиятҳоро ғам додесиян, мисол кадом шахсиятҳоро ғам надодесиян, чӣ бояд кард? Шахсияте ки патент дора бемалол мезгара. Касе ки работа омадагиай, хай онао ядисм расход мекунад. Не, расход мекунад. Хоб, ана дар граница ҳам савол ҷавоб мекунад, тамом ягон чиш намега. То что ки документ надора, ки 1 сол 2 сол документ надора, лучше нараван ҳоли. Лучше нараван ҳоли граница. 1 сол 2 сол документ надора, чӣ хел? Мисол 1 сол 2 сол бе документ да иҷа гаштаги граница. 1 сол бе документ гаштаги, лучше нараван ҳозир камтар сол шава, баъд бираван беҳтарин мешава. Граница гузаштагӣ нестан. Мақсад 1 2 сол бе документ гаштагиан. Хоб, ана пештара вақте мо занг задем бародареро ки капида буданд, и бародаре ки пеш ба дигар паспорт омадагӣ буд, ҳозир дигар паспорт катиб буд, инорам қапидесиян. То что ки фамилияшон алиш кардагиан ку, аввал мез гаштанам ё. Ҳозир намешава, меқапанаш. Барои ки сабаби ки ред рафтестай, ай ҳамун сабаб мақсад проверкаи сахт мекунад. Хоб,
яъне бародаро паника бардоштан дар кор нестай ана чӣ хеле ки будан малол меравам миёян рафта омадестен меган тоҷика сар намета дурӯғ аю дар Оренбург на самом деле тоҷикора як рӯзда 10 та мошин сар метия дар Маштакова ҳам хеле 5 та 10 та то что ки дар Азинки як рӯзда даже 200 та 300 та мошин мезгирад у дурӯғ аю бисёр одамо Астрахан рафтистай ки ҷо осона ҳама ҷо меравам брат беҳтарин смело метавонем бародаро ба номеро ки дар рӯи экрана муроҷиат кунен ба сари баланд ана дар мошинои комфорт чӣ хеле ки мо гуфтем бе ягон паника ну конечно агар дар ҳолате ки документҳои шумо ҳуҷҷатҳои шумо ягон камбудӣ доштагӣ бошад одамиай лучше рисковат накунед камбудӣ кадом камбудиё ки ба қайд гирем чтобы все равно пага савол нашавад кадом шахсиятҳо метавонад якта хеле рӯи рӯйхат бигем номбар мекардем хуб мешуда ки Рустам ҳами гуфтесам ку 2 сол 3 сол нарафтаги лучше нараванд 2 сол 3 сол граница нарафтаги лучше нараванд ана одамое ки гости калагиам одамое ки патентшон тамом шуд бемалол мезгарам меояд ина айдина я бача мақсад рафтем омадем аз ин ки де ана патент доштак 5 моҳ просрочный буд бемалол гузашт омад хоб то что у меган ки тоҷикора сар наметиҳам у дурӯғ ай брат бемалол мезгарем меояд дина 12 та одам рафта будем ҳамамон гузаштем омадем машаалло беҳтарин бародаро мо истодем бо ҳамроҳи акай Рустам як хулосае да баромадем ана дар комментария мо ссилкара прикрепит мекунем як канале ки специально ҳама хабарҳое ки мисол дар граница мешавад пересечения патенту регистратсия ё ки дигар саволо мешавад акай Рустам Далши не толка дар граница дар телеграм хизмати мардум намешавад маълумотҳоро ба мардум мерасонанд мисол отзиву дигару дигар пропускат накунед агар ягон лайфхак ягон мисол маълумоти хуб дошта бошед дар ин мавзӯъ ҳатман дар комментария нависед бародаро ягон камбудӣ боша нависед ислом мекунем боқӣ дар панои Аллоҳ нигоҳбонтон салому алайкум саломат бош